алейкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошин Бозор ТЖ. Инак бо дархости зиёди шумо дӯстони азиз омадем ба ҷои фурӯши портерҳо, то ин ки аз нарху навои онҳо бохабар бошем. дӯстон, агар айни ҳол шумо моро тамошо карда бошеду навор барои шумо писанд омада бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. дархостҳои худро метавонед дар комментариҳо ҷой диҳед, то ҳадди имкон мо ҳамаи дархостҳои шуморо иҷро мекунем. дӯстон, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. дӯстон, юсуфҷон, як бародарамо дар комментари дафъаи гузашта нависта буданд ки ако дар ҳаққи муҳоҷирҳо як дуо кунед гуфта. дӯстони азиз, дуо мекунем илоҳим тамоми муҳоҷирони тоҷик ба ватан сохт саломат боз баргашта биёянд, ба пеши падар модар, ёру бародар, аҳли хонавода, зану фарзанд сохт саломат баргашта биёянд. худованд тамоми муҳоҷирони тоҷикро сарбаланд гардонад. илоҳим амин дар ҷое ки набошанд танҳошон сеҳат, хотирашон ҷамъ бошад. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. портерзу соли барориш 2011 ёдовар мешавем. мошин вагон мебошад. дӯстони азиз, ман ин намуди бердаи мошин мадин ҷои боркашониш балонушам ҳолатош хуб. мадин намуд аскафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. инҷа расходашам нависта мондаги ки 10 саъта гуфта. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик, сидплер дорад, ин сиденияша багриф, пробегаш 160,000 километр. ин ҳолати салони мошин, сиденияш кожини мебошад. бисёр дар ҳолати хуб. хеле ки медонед мотораш сиярди. чанд пулако? нархи мошин 87,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 840 40 92 702 40. портерду соли барориш 2004 мошин гаштагӣ ноҳияи ҷаббор расуловбе. яъне намуди бердаи мошин дӯстони азиз. пролетар, пешина пролетар. ин ҷои боркашониш. намуд аскафои мошин. мошини корфармандагӣ. расходи инам нависта мондаги 10 саъта гуфта. дохили салон 2 электро, коробкаш механик, инҷа сидплер дорад, пробегаш 217,000 километр. ин ҳолати салони мошин, ҳолатош бисёр хуб. инҷа боз минибар дорад. нархаш чанд пул? нархи мошин 65,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 790 06 63. токе то моҳи апрел санҷиши техникиш ҳаст. портерду соли барориш 2009 мошин вагон мебошад. яъне намуди бернаи мошин дӯстони азиз. бинед ҷои боркашониш чӣ хеле ки дида истодед. ҷои боркашонии мошин. бинед намуд аскафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. расходашо нависти ки 10 саъта гуфта. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик ва инҷа магнитофон дорад. пробегаш 250,000 километр пробег дӯстони азиз. инҷош прастои бификрам, сиденияш кожини мебошад. бисёр дар ҳолати хуб. нархаш чанд пулако? нархи мошин
80000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 914 0300. Porter 2 соли барориш 2009 мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик ва инҷа магнитофон дорад. пробегаш 183000 километр. ин ҳолати салони мошин дӯстон. ман инҷа боз мини барам дорад. расходаш 10 сатта. нархаш чанд пул? нархи мошин 80000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 931 1050 92 831 1050. боз як Porter 2 соли барориш 2011 мошин вагон мебошад. ин чӣ хеле ки дида истодед намуди берунаи мошин дӯстони азиз. ман ин ҷои боркашониш. ман ин намуд аз қафои мошин дӯстон. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. агар навор писанди шумо бошад ҳатман обуна шудан лайк монданро фаромӯш накунед. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик ва инҷа сиди плеер дорад. сиденияи пеша багрев. пробегаш 191000 километр. ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. сиденияш кожини мебошад. ин чанд пулин? нархи мошин 85000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 931 1050 92 831 1050. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед. пас наворбардорони касби студия баҳодур дар хизмати шумо. студия баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дафтар дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.